дар шаҳри Кейптауни кишвари Африқои Ҷанубӣ дар яке аз беморхонаҳо одамон зуд ва ба таври асрорангез ба ҳалокат мерасиданд. ҳамшираҳо чандин ҳафта буд ки ҳар рӯзи ҷумъа аз ҳуҷраи рақами 311 ҷасади бемории фавтидаеро дарёфт мекарданд. сабаби ин маргҳои ногаҳониву ғароиб муддати зиёд барои ҳамаи кормандони беморхона муаммо буд ва дар ниҳоят тамоми кормандони соҳаро барои муайян намудани ин кор сафарбар намуданд. мутахассисон ҳавои ҳуҷраро аз ҷиҳати бактериологӣ санҷиданд. олимони варзидаи Африқои Ҷанубӣ давоми як ҳафта бо пайвандони нафарони фавтида мулоқот гузаронинданд. ба масъалаҳо ҳатто пулис ҳам ҳамроҳ шуда ҳар як ҷузъитарин ҳодисаҳоро тафтиш намуд. Валикин ин ҳама тафтишу санҷишҳо бенатиҷа ба анҷом расид. ҳалокати асрорангези одамон дар ҳуҷраи 311 ҳамоно идома дошт. ҳамин тавр ба сифати тадбири охирин ҳуҷраи 311 мунтазам таҳти назорат гирифта шуд ва ниҳоят сабаби ҳалокати беморон маълум гардид. ва сабаб ҳам хандаовар буду ҳам фоҷиаангез. фароши ки ҳар рӯзи ҷумъа соати 6 субҳ масъули тозагии ҳуҷра буд, муддати чанд дақиқа сими ҷиҳозеро ки тавассути он ба беморон нафас дода мешуд аз барқ ҷудо мекард ва сими дастгоҳи чангкашиашро дар он насб мекард.